нагони хабартиҷӣ, умедворам тансиҳату саломат ҳастед. Ман шуморо табрик мегӯям. Табрик имрӯз 9 май ва бо иди ғалаба, ки рӯзи 9 май 1945 баргузор гардид. Шуморо табрику таҳният мекунам ва бобоҳои мову шумо, аз пушти онҳо мо имрӯз дар ин ҷо гаштаем ва дар сарамо баланд аст, ки ғалабаро мо буридем ва ҷангро кушта шуд. Бисёр одамо, бисёр миллион одамҳо, қариб 40 миллион одам дар ин ҷанг кушта шуда буд. Ва ҳар сол рӯзи 9 май, чун давлатҳое ки Средняя Азия ва Россия инро ҷашн мегиранд, имрӯз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имсол дар таҷлили 76-умин солгарди рӯзи пирӯзӣ дар Москва меҳмони фахрӣ шуданд. Президенти Русия Владимир Путин ва кишвардории Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба гузашти низомӣ ба ифтихори 76-умин солгарди пирӯзӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ омаданд. Имсол Эмомалӣ Раҳмон меҳмони фахрии ҷорабинии тантанавӣ дар майдони Сурх гардиданд. Сарвари Тоҷикистон дирӯз дар доираи сафари расмӣ вориди Москав гардиданд. Ба гуфти сухангӯи Кремл Дмитрий Песков, ҳузури намояндагони давлатҳои дигар дар ин чорабинӣ дар соли 2021 пешбинӣ нашудааст. Имсол дар гузашти низомӣ рӯзи пирӯзӣ 12 000 хизматчӣ ва тақрибан 200 адад техникаи ҳарбӣ иштирок мекунанд. Ғайр аз ин 76 чархбол ва ҳавопаймо дар осмон парвоз хоҳанд кард. Роҳпаймоири вазири дифоии Русия генерал Артиш Сергей Шойгу ва парадро фармондеҳи кулли нерӯи заминӣ генерали артиш Алeks Салюков роҳбарӣ мекунанд. Бегоҳ дар Москав оташбозӣ хоҳад шуд, ки дар он 10 000 салют истифода мешавад ва хеле дар ин ҷо дар Тоҷикистон, дар тамоми давлатҳо бояд ин идро ҷашн гиранд ва хеле мо хушҳол ҳастем, ки дар ин рӯзо ҷашн мегирем ин иди бузургро. дӯстони азиз, лайк монед ва комментария ҳатман нависед.